салом бинандагони азиз, ин барнома варзиши қавитан аст. дар барномаи имрӯза мо даъват кардаем нафареро ки бо рақсҳои ҷаззобаш, бо овози дилнишинаш таби мову мардумро болида гардонидааст. Ба гуфти нобиғаи рақс Майкл Ҷексон, рақс ин худ варзиш аст. варзише аст ки баданро солим мегардонад, моро нерӯманд мегардонад. тамошобинони азиз, дар барномаи имрӯзаи мо даъват шудааст Пенҷи Анаев, шахсе ки бо ана ҳамон рақсҳое ки акнун ман кӯшиш мекунам ки то омаданашон каме рақс кунам, лекин аз удаш бароям набароям ҳеҷ гап нест, лекин омада ба ман боз дар ҷараён нишон медиҳанд ва мо таби шуморо бо тамринҳои дар пеши сода болида мегардонем. хоб то омадани он кас ман кӯшиш мекунам ки рақсҳои ҳамон ҷаззобе ки Майкл Ҷексон ва Пенҷи Анаев доранд кӯшиш кунам ҳаракат кунам. ва фикрам ин хел буд ёрак 2 3 4 1 кӯшиш мекунам ба қадри имкон. салом салом, чӣ хели шумо? опа, ман зарбаи худамро мегирам, шумо мода. опа, тайёр. опа. ман кӯшиш кардам ки ба қадри имкон рақсҳои ҳамон ҷаззобе ки шумо Майкл Ҷексон доред иҷро кунед ки аз удаш одами сабт рафтеста. хоб бинандагони азиз, бори дигар такрор мекунем, ин барномаи варзиши қавитан аст, санҷиши устувории бадани иштирокчиёни барномаи варзиши қавитан. мо кӯшиш мекунем ки дар барнома як лаҳзаам бошад таби шуморо болида гардонем бо тамринҳои варзишӣ дар пеш гузоштаи худ, албатта бо рақсҳои ҷаззоби Пенҷи Анаев. моро ҳамроҳ бошед. акун тамринҳо дар мегзарем, ҳамон машқое ки мо дар пеш мегзорем, вале бисёр аст. якум гантел қати ҳозир иҷро мекунем. якум баъд дар ҷараёни шумо мебинед. Пенҷи Анаев, ман як савол дорам пеш аз оне ки ҳамин тамринро бо гантелҳо иҷро кунем. оҳангҳои шумо оҳангҳои ватандӯстона аст. бале. бештар меҳри ватан, муҳаббат ба ватан инъикос мешавад. чаро маҳз ана ҳамин оҳангҳои ватандӯстонаро шумо пешниҳод мекунед ба мардум? зодои Тоҷикистон ҳастам. ман росташо гӯям, ҳамин дигар давлатҳода мисол мерем, даже ҳатто ҳамин дар Туркманистон Ашхободда консерт монданӣ рафтем ва ҳамҷода гуфтае ки сурудои тоҷикӣ бисёр мехонем, туркманӣ кам мехонем. ва мо гуфтем ки барои чӣ ба ман бисёр тоҷикӣ хонам? мега шумо тоҷик ҳастанд, тоҷикистониён, шумо тоҷикӣ хонем мега. тоҷикӣ хонем. мо ҳам падар модар моро бисёр гуфтае ки ҳамин куҷоида бошем ватанро ҳеҷ вақт фаромӯш накунем. беҳтарин ғурури миллӣ, ана ҳамин сурудҳои ватандӯстона. падари модар мо дар ёшӣ монда ҳамин падарам ҳамин барои давлат бисёр хизмат кардаги ҳастанд, лекин модам мегуфтанд ки ҳамин ватанро куҷоида бошем набошем, ватана албатта дӯст дорем. беҳтарин. ман як бисёр мехостам, акун мо наврас будем, гӯш мекардем сурудҳои шуморо. ман мухлиси сурудҳои ватандӯстонаи шумо, лекин як чизо мехостам буфаҳмам. дар ҳамон ҷараёни ҳаракатҳову сурудҳоятон баъзе калимаҳоро агар шӯхӣ ҳам бошад аҷоиб талаффуз мекардед. ман худам ёшимда ҳамин мактаби китобое ки мактаби туркменӣ тамом кардагем, мактаби туркменӣ. мо забони тоҷикӣ хондагӣ нестем даври мода. ана баъд ман вақте ки 2002 сол шаҳр ба кӯчида омадам, баъд ман ҳамин ҳарфое ки ғе, қе, ин ҳарфҳоро росташо гӯям намедонистам, лекин устод Исмотулло Холов мара бисёр дастгирӣ карда буд ҳамон солҳода. ҳамин студия мерафтем, ҳам ҳарфҳои ғе, қе ҳамаша мада кӯмак мекард, ёд медод. яхеле мега ки хай ту аксент хати гап мезани, ин ҳам мо ба интерес дорад. ина ман мехостам аз шумо пурсам. ман дар ҳақиқат Тоҷикистонро дӯст медорам. саломат бошед. мо ҳам дӯст медорем, зодаи ҳамин ватан, ана ҳамин миллат ҳастем. бо шумо мефахрем ки дар якҷоягӣ ҳамин барномаи варзиши қавитанро пеш бурда истодем. акнун бинандагони азиз, тамринро мо шурӯъ мекунем. нигоҳ кунед, мегузорем. хуб, сара бардошта, аз ҷои хиста, ганделҳоро гирифта, ҷаҳида як ду зарба мезанем. опа, ин Майкл Ҷексон. тамом. не бояд мо хато кунем, ранги ту накунем охе. ҳеҷ гап нест. ту бояд амода зур бошӣ масъалада. не шумо бояд зур бошед. шумо Майкл Ҷексон. ман зурима баъд нишон медиҳам. саломат бошед. як ҷо бо ҳисоб меравем. рафтем. як, ду, хистем, се. беҳтарин. як бор дигар. тайёр.
омода меравем. Як, ду, се, чор. Беҳтарин, як бор дигар. Акун ҳамаша як мегӯям, ҳамаша иҷро мекунам. Рафтем. Як, ҳамаша иҷро мекунам. Хистем. Як, ду. Боз як бор дигар. Рафтем. Хистем. Як, ду. Охирон маротиба. Брос. Хистем. Як, ду. саломат бошед тамошобини азиз, акнун мегузарем ба тамрини навбатӣ дар пешстудияи барномаи варзиши қавитан. Бо мо бошед. Акнун ҳозир бо тамринҳо дар пеш аст. Мо кӯшиш мекунем ки тамринҳоро иҷро кунем. Камтар мушкилтарам ҳаст. Омодаед? Рафт, 10, 9, 8, 7. Пеш нигоҳ мекунем. 6, 5, 4, 3. ҳозир рақсои Пенҷи Анаев муайян мегардад. 3, 2, 1. мерем. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 10 сония дигар меистем. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 3. Баъд 3 бафтам 2 буд. 1 хистем. Хеле сӯгирӣ кунам. ин машқам нағз асту, лекин суруд хондан осонтар аст. Сурудхони шумо аслан ҳамин тамрине ки мо иҷро кардем, ин барои мушакҳои анами пресс ишкам буд, барои бартараф кардани чарбҳои зиёдатӣ ва барои устувор гардидани анами мушакҳои китфону мушакҳои дастон. Ин пурқувватиро хуб мекунад. барои чӣ мо 50-ро мондем, аслан бояд мушторо мемондем, лекин дар даври дуюм иҷро мекунем. Як саволи дигар дорам. Шумо ҳам суруд мехонед ва ҳам рақс мекунед. ҳамин қадар пайвастагии хубе дорад ки масалан баъзи сарояндаҳои мо ин ҳаракате ки шумо доред надоранд. Масалан танҳо суруд мехонанд, лекин ҳаракат ва рақс кардан наметавонанд. Шумо ҳам суруд мехонеду ҳам масалан анамо ҳаракатҳоро мекунед. Чӣ қадар қувват сарф мешавад? қувват бисёр сарф мешавад, барои он ки ҳамин мушкили суруд қати рақс бисёр фарқият дорад. мисол ки ина саҳна баромада, саҳна барда суруда мехонӣ, мисол гӯё ки як 20% ту камака ҳаракат мекунӣ. 20%, лекин 80% нест узда. вақте ки рақс мекунӣ, суруд мехонӣ ва 100% бошад, 80% ана ҳамин рақса ман иҷро мекунам. ҳараката, саҳнада 80%. баъдон ки ӯ суруде ки ман тайёр мекунам, вақте ки ман мусиқиша аранжировкаша худам тайёр мекунам, хона ба мувофиқи ҳамин рақса. мисол ки кадом ударение, кадом мусиқида, кадом ҳаракат ҳамуда зебогӣ дорад. ана ҳамора ман мусиқиқати рақса пайваст мекунам. баъд аз он мисол сурудое ки ман сурудое ки амин тоҷикӣ мехонам, рақсое ки Майкл Джексон, Митхун Чакраборти. ҳамин рақсошро бисёр истифода мебарам. ман як хоҳиш дорам. пеш аз оне ки хоҳишамро гап занам, як савол метиҳам. ҳамин фарқияти рақси Майкл Джексон дар чи аст аз дигар рақсое ки масалан брейкдансу, масалан рақсои мо дигар рақсои миллии дигар кишварҳо масалан ҳамин дар чи аст? ман росташо гӯям, ҳамин рақса сар карданда аввал ҳама интернетда тамоша кардагим, ҳама рақсора тамоша кардем, лекин рақсое ки Майкл Джексон барои ман писанд омад. барои чӣ ба? барое ки рақсои Майкл Джексон ҳаракатошон калон нишон медиҳад. ҳаракатошона мисол дига мана брейкдансо рақсо ҳастанд, ман хеле майда меравад, майда меравад. мисол рақсо ина мина ҳозир Майкл Джексон ҳаракатшо нишон медиҳем. мисол мана агар имконият бошад ман ҳамроҳи шумо такрор кунам, манам омӯзам. омода бошед, ҳамроҳи мо хезед, рост истед, омода шавед, якҷоя ҳам мухлису ҳамо рақс мекунед. там онида мебинӣ? бале.
мо одатан хел стойкои вай буруси ман брусли бисёр тамошо мекунам. Ман ҳаракатҳошона ку ҳамин як хел рақсодам ҳаракатҳои бруслиро истифода бармекунам. тамом мо масалан стойкаи анам какут суда чи аст масалан ин стойкои ҳаст вақте мешавад рақс ту мехӯрӣ ҳопа ҳопа ана пир стойка хати шуд ман ин хел местам шумо ин хел ё ки мешавад ана ин хел истам ман як бар рақсошам ҳастаку мисол ман бруслида як чиза вандама як вертушка заданашам ман як рақсонда ҳастам мисол ҳам хел мебармо мисолам хел опа биянагуни азиз ҳарифи ман акун омода шуд мо имрӯз бо Пенҷи Анаев дубл тайёр аст овозноӣ мебинӣ ман ҳамира ку ҳамин рақсда суруда истифода мебарам ҳамин ҳаракатҳо гуҷо будааст як усули вандамро ман кӯдак будам тамошо мекардам почаашро масалан рост мекарду оҳиста мебардошт анами лаҳзада меқапид бисёр мехостам лекин дар ҷараён оҳиста оҳиста аз удааш баромадам иҷро кардам дарақат меравем рақси Майкл Ҷексон ина хоп ана баъд мегирӣ ман ихели иҷа хели пора ихел мамана ана хоп баъд мегирӣ даст боло дар бале ана баъд почара ман и почара нуку болош бардор аҷиб будааст ку хеле бинда дидед бинагон азиз ҳам рақсои ҷазоб ҳам варзишгари акрун ҳирфаӣ ман дигар ягон гап надорам фамилия бигзорем тамрина шурӯъ мекунем тӯбро гузошта ҳозир ин қадаре ки шумо ба ман рақс нишон додед ба он қадар зиёд ба шумо тамрин пешниҳод мекунам мешавад як 100 то аҷмани мезанем пойҳоро мегузорем пойҳоро гузоштем анан хел 10 сона меистем 10 9 8 7 6 5 4 3 2 2 1 меравем 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 камтар тезтар тезтар 80 таи дигар монда шудед рост шагирд монда шудед рафтем 10 тои дигар 10 тои дигар меравем 10 тои дигар 1 10 тои дигар шуд саломат бошед ман то ин ҷо омаданам гумон кардам ки Пенҷи Анаев танҳо ҳанамун рақс мекунанду суруд мехонанд лекин фикрои ман дигар шуд дар ҳақиқат ҳам тамрин ҳам машқ ҳам ҳаракат ҳам рақс ина 10 та кардем 10 та нешуд 50 та кардед дидӣ ман гумон мекунам ки тамошобинон ва саравандаҳои саршиносе ки оянда мебиён иштирок мекунанд ҳам Пенҷи Анаевро тамошо карда ибрат мегиранд мегузарем ба дигар тамрин дар пешдодаи барномаи варзиши қавитан бо мо бошед тамрин дар пеш истодаи мо ин тамрини ҳаракат дар ҷой аст яъне бозии варзишӣ дар намуди варзишҳои бокс ва дигар умумӣ истифода мешаванд аз қабили масалан ҳам ҳаракат мекунем агар ман пои Пенҷи Анаевро зер кардам инҳо мағлуб мешаванд 10 то аҷмани ё 2 то анамхел бо қарсак иҷро мекунанд ё 10 то ё 2 то бо қарсак агар шумо масалан пои маро зер кардед ман ҳаракат мекунем ки ман фикрҳои тура дигаргун мекунем чӣ хел бигӯ ба чӣ восита як суруд мехонам ҳамин суруд қати суруда мехонам фикрот ҳамун санамҷонда биравада ман тои тура биҷиқам тамом рафтем яки шумо стойкаи худатон ман стойкаи худам
اینا قرصک. مونده نکنه. ё 1 то қарсак ё 10 то аҷманӣ. ҳафте. Афкам 10 то дидед? 1. Ду хай мағлуб шуданда ку ман пояшро зер кардам. Илоҷ нест. 4 6 3 4 5 6 7 8 ба фикрам 2 будем. 3 4 10 то буд 15 20 то. Як бургар иҷро мекунем. Агар пои маро зер кардед, ман 50 то мезанам. Агар шуморо ман зер кардам, 100 то мезанед, мера банд ҷамъ аст. Хоб, тамошобини азиз, фаромӯш накунед, дар ҳақиқат кори ки мо мекунем ин ҳақиқӣ аст, фиреб нест. Масалан, агар то пои маро зер кардам, ман арҷманӣ мекунам. Лекин дуюм мартиба агар ман пои шуморо зер кардам, ман дар як расона хондам ки Пенҷи Анаев дар ҳақиқат аҷмани як намуне 4-5 намуд аҷманӣ метавонистанд иҷро карда. Ҳозир мебинем, агар бой доданд, لیکن ما حرکت میکنیم و مشکل است تو حرکت ман мебинам میکنیم ҳозир. Мо мебинем ин агонез. برنامه ورزشی قویتن برمیگردیم. با ما باشید. پیگیری برنامه قویتن. بینندگان عزیز، حاضر در پیش از برنامه ورزشی قویتن رو ما خاتمه بخشیم. یک رقص است، پخش میگردد، سرود پنجی انایف رقص میکنن. لیکن پول در دست من است. کدام حالتی که من خواهم کماند استاپ رو زیر میکنم، شما باید ایستید. شما از اودش برآمده میتوانید. من کوشش میکنم که لیکن خوشش میکنم. من دیگه نباشم شلیپا قطعی پیچه کنم. شلیپا پیچه کنم چه مشکلی؟ خب شما آماده؟ میروید. ана бинандагони азиз, хоҳиши манам ҷанбаст шуд. Дар ҳақиқат бас аст ба фикрам мо қоил шудем ки Пенҷи Анаев ҳам рақоси беҳтарин ҳастанд, ҳам сарояндаи хушсаду хуб ва ҳам варзишгари қавиирода ҳастанд. маълум гардид, санҷиши суғури бадани барномаи варзиши қавитанро ба хубӣ гузаштанд, иҷро карданд. мо ҳам бори дигар қоил шудем ки Пенҷи Анаев инсони универсалӣ ҳастанд, яъне ҳама тарафа ҳамаи корро иҷро карда метавонанд.
اختیارم درد غمی نگارم تنها فقط غمی تو دلی زارم دل رفت اختیارم درد غمی نگارم تنها فقط غمی تو دلی زارم عجب شیرینم این نازنینم بی تو غمگینم با تو میمانم عجب شیرینم این نازنینم بی تو غمگینم جانم یگانم عجب شیرینم این نازنینم بی تو غمگینم با تو میمانم عجب شیرینم این نازنینم بی تو غمگینم جانم یگانم شیرینم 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 خب бинагони азиз дар ин ҷо барнома барои қавитанд ба анҷом мерасад лекин мо дар охир читаре ки шумо медонед рекорд аст яъне касе ки рекорди барномаи варзиши қавитандро мегузорад ба зунуқад яъне 6 хистан бо дигар иштирокчӣ омада рекорди ин нафарро ҳамхел гузошта пай дар пай рафтан мегирад ҳозир мо ба Пенҷи Анаев пешниҳод мекунем рекорди барномаи варзиши қавитандро дар охири барнома аст шумо пешина иштироки барномаи варзиши қавитан устод Ғулом Ҳайдарсода Бурх Валишо буданд ҳунарманди театр ва кинои тоҷик шумо он кас 67 ё 69 маротиба шишта хистан шумо агар 70 маротиба ба зунуқат шишта хизед рекорди навбатии барномаи қавитан гузошта мешавад аз ҳамин хотир ҳозир якҷо ман як ду маротиба пешниҳод мекунам шумо баъдан метавонед анам хел иҷро кунед метавонед ё дастҳоро ба пеш метавонед ба пушти сар бале анам хел оҳиста шишта хист лекин қомат рост мешавад масалан баъзеҳо ин хел иҷро мекунанд баъзеҳо почошон ана ин хел ин зарба аст лат мебарора каме зонаҳоро ба самтҳо равона мекунем анам хел даста хуй кунем озод метавонед бестанам мешавад беста мешавад истад ба фикрам не манам хеле мешавад шумо омода хай тавр бинагони азиз Пенҷи Анаев ина ҳам он қадар ҳисоба расидан мушкил аст лекин ман чӣ қадар тонистам ҳай ҳаракат мекунам бе мушкилӣ бе ташвиш ман медонам ки шумо 256 маротиба не манам саломат бошед меравем рафтем 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 нафас 24 25 26 27 28 29 30
31 кам-кам нафас. 32, 33, 34 беҳтарин, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Метавонед нафасро рост кунед. 44 камтар, 45. 1-2 сония истед. 46. рафтем. 47 2 сония истед. рафт. 48. Натавонед ҳеҷ гап нест. 49. Натавонед ҳеҷ гап нест. 50. Ягон мушкилӣ надорад. 51, 52, 53 каме истед. тавонед равем. 53, 54, 55, 56, 57, 58. Иштирокчии навбатӣ бо диққат бош. 59, 60. 10 то дигар тамом. 61, 62. Гумон мекунам бас аст, назанед. 63, 64. Басанда аст ба фикрам. 65, 66, 67. Аллакай гузаштан. 68 гузаштан. 69, 70. Беҳтарин. Чу. Давом чиз агар марамад. Фақат 70 гуфти огай. 70. Сатта мезадам мен. Марамад. Не. ба шумо барори кор сарбаландӣ орзуи онро дорем ки ҳамеша ҳам хеле нерӯманду қомати расову тани зебо дошта бошеду боқӣ бимонед. танҳо ба шумо хоҳӣ меонем ки ҳамеша нерӯманду солим бимонед ва пайваста ба варзиш машғул бишавед.